салом дӯстон, бозиҳои боқимондаи даври панҷуми гурӯҳӣ дишаб баргузор шуданд. Рақобатҳои ҷолиб, голҳои диданӣ ва албатта паридану ҷаҳиданҳо буданд, ки ҳамаашро мо пурра ба шумо нақл мекунем. Тақдири як қатор дастҳо пештар маълум буд, ки на парашют онҳоро наҷот медиҳад ва на мӯъҷиза вуҷуд дорад. Шумо агар ба ин видео лайк монда ба канал обуна шуда бошед, мо сар мекунем. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо он вақт Лигаи Аврупо мегузарад ва моро дар ин турнир ҳам тоб рақобатҳо интизор аст. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне, ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дур нарафта аз бозии марказии шаб оғоз мекунем. Дастҳои Бавария ва Барселона байни ҳам рақобат карданд. Бозии мазкур классикаи футболи Аврупо мебошад. Аммо як чизро фаромӯш набояд кард. Айни ҳол фарқият дар сатҳи дастҳо хеле хуб аён аст. Бавария солҳои охир дастаи Барселонаро фақат ҷазо медиҳад. Бозии ду даста рақобати ду паҳлавонеро мемонад, ки яке дигареро ҳамеша мезанад, аммо оне ки ҳамеша мезанаш худро пас намедонад. Барои гузаштан ба ин бозӣ сараввал бояд донист, ки дар бозии дигари ин гурӯҳ, ки барвақттар шуд, дастаи Интер бар Виктория Плзен дастболо шуд. Дар рафти ин бозӣ Генрих Мхитарян ва Эдин Джеко дар нимаи аввал ба задани гол даст ёфтанд. Пас он бошад дар қисми дуввум Джеко як голи дигар зада Лукако ҳисобро 4-0 намуд. Ин ғалаба Интерро ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бароварду барои Барселона бошад хушомади Лигаи Аврупо. Барса шарманда шуд, вале сари хам надошт. Бавария сари Каталонияро пурра хам кард. Шогирдони Нагелсман бозиро фаъолона оғоз карда дар дақиқаи дашум Мане ҳисобро кушод. Ҳамчунин Шупамотинг дар қисми якум ва Бенҷамин Павар гол зада ҳисобро 3-0 карданд. Мюнхениҳо рақобатро ба хаос табдил доданд, ки хави аз он кӯшиш гурехтан мекард. Дар ниҳояти кор ин бесару сомонӣ дастаи Бавария тавонист худро роҳат эҳсос карда ғолиб шавад. Хави антирекорди Ван Галро такрор кард, ки дар солҳои охири 90 бо Барселона ду маротиба ба Лигаи Аврупо афтод. Ду дастаи плей-офф аз ин гурӯҳ Бавария ва Интер шуданд. Дар гурӯҳи Б ҳам як дастаи испанӣ бо Лигаи Чемпионҳо хайрхуш намуд. Гап сари дастаи Атлетико Мадрид меравад, ки бо Байер Леверкузен рақобаташро доир кард. Ба голи задаи Диаби бозингари Атлетико яъни Караско ҷавоб гардон, аммо то охири қисми аввал Калум Хатсум-Одои ҳисобро ба суди олмониҳо бештар кард. Дар оғози нимаи дуввум Родриго де Пауло ҳисобро баробар намуд ва дигар то охир 2-2 тағйир наёфт. Ин натиҷа ҳардуи тимро аз Лигаи Чемпионҳо берун кард. Дар рақобати дигари ин гурӯҳ дастаи Порто дар натиҷаи бозии зебо Брюгге аллакай дар плей-офф бударо шикаст дода ба даври ҳазвӣ роҳашро ҳамвор кард. Маҳди Тореми дубл карда як голро Эван Нилсен ва Эуштекио ба сама расонидаанд. Аз гурӯҳи Б Брюгге ва Порто ба даври плей-офф баромаданд. Дастҳои плей-офф аз гурӯҳи А ҳам маълум гаштанд. Наполи пеш аз ин давр аллакай дар плей-офф буд, вале ба ҳар ҳол боз барои натиҷаҳои беҳтарин дар бозии шаби гузашта Рейнҷерсро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуданд. Ҷованни Симеоне дубл карда як голи дигар Остагард ба номаш муҳр зад. Диего Симеоне ба плей-офф набаромада бошад ҳам писараш дар он ҷо аст. Ин ҷо ба монанди туй аст, аз як хона як нафар биёед, ки меҳмонон бисёранд. Ливерпул бозии тақдирсозро дар сафар бар муқобили дастаи Аякс доир намуд. Шогирдони клуб тасмаро сахт баста тавонистанд масъалаи ба плей-офф баромаданро ҳал кунанд. Пештар аз ҳама Муҳаммад Салоҳ дар нимаи якум қулфи дарвозаҳои амстердамиҳоро кушод. Баъд аз ин бошад Нюнес даҳони хетеронашро камтари дигар маҳкам карду боз гол зад. Хави Элиот бошад ҳисобро 3-0 намуд. ҳамин тариқ дастҳое ки аз гурӯҳи А ба даври плей-офф мебароянд Наполи ва Ливерпул хоҳанд буд. Дар гурӯҳи Д ҳама сар ба поёну чаппаву омехта шуд. Пагоҳ кадом даста дар куҷо қарор мегирад, ҳеҷ кас намедонад. Дар як бозии ин гурӯҳ Тоттенхем ва Спортинг бозиро 1-1 ба анҷом расонд. Ба голи Эдвардс бозингари Тоттенхем Родриго Бентакур дар нимаи дуввум ҷавоб гардонд. Айнтрахт бошад тавонист бар Марсел дастболо шавад. Дар ин гурӯҳ ҳамаи дастҳо имконияти баромадан аз гурӯҳро доранд. Пеш аз даври охирин гурӯҳи ҷадвал чунин аст. Тоттенхем ва Спортинг 7 холӣ дошта, Марсел 6 хол дорад. Ҳама дар даври охирин маълум мешавад. Дастаи Рома аз идея ҷалб кардани Криштиану Роналдо ба сафи худ даст кашиданӣ нест. Ин трансфер метавонад дар равзанаи зимистонаи хариду фурӯши футболбозон рух диҳад. Бояд донист, ки сармураббии кунунии дастаи Рома Жозе Маурино бо амалагари 37-солаи Португалия аз соли 2010 то 2013 кору фаъолият карда буд. Ин ду нафар дар дастаи Реал ҳамкорӣ доштанд. Муносибати онҳо дар дастаи шаҳри Мадрид пасту боло меравад, вале дар ниҳояти кор онҳо ҳамдигарро ҳурмату эҳтиром карданд ва тавонистанд ба натиҷаҳои хуб ноил гарданд. Ҳамакнун ки мавқеи
Криштиано дар дастаи Манчестер Юнайтед хеле танг шудааст, эҳтимоли ин трансфер хеле зиёд мешавад. Гапи матраҳ он аст ки то ҳамин дам ба футболбози Манчестер Юнайтед таваҷҷӯҳи дастаҳои дигари аврупоӣ камтар дида мешавад ва аммо барои дастаи Рома ин метавонад бурди калон шавад. Гапсари голҳои Роналдо намеравад. инҷо сухан дар мавриди он аст ки овардани Роналдо ба дастаи шаҳри Рим пеш аз ҳама барои маркетинг хеле фоиданок хоҳад буд. Криштиано танҳо ба Рим намеояд, ҳамроҳ бо ӯ як галаб ва иққаи дигар мухлисонаш ба тарафи Рома мегузаранд. Агар Рома тавонад ин трансферро амалӣ гардонад, пас барои дастаи мазкур аз нуқтаи назари тиҷорат нафъи бузург хоҳад овард. ҳамин чизро мо дар дастаи Ювентус ҳам дида будем. ҳар дастае ки айни ҳол Роналдоро ба сафи худ ҷалб мекунад, бояд пай барад ки дар ҳамин ҳол ва дар ҳамин формаи варзишӣ Криштиано барои натиҷаҳои бузурги варзишӣ кӯмаки калон расонида наметавонад. Гап аст ки Рон метавонад ҳатто ба дастаи MLS гузарад. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб меравад. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебороянд. барои ҳамин тезтарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Рубен Невеш метавонад ҷои кори худро иваз кунад. айни ҳол дастаи Барселона ба чунин футболбоз ниёз дорад. дар симои Невеш каталониҳо ҷойгузини Серхио Бускетсро мебинанд. ин метавонад кори каталониҳоро дар қисмати марказии майдон хеле беҳтар созад. Бускетс сол то сол ҷавон намешавад. дар бозӣ бо Реал Мадрид заифии ӯ дар бозиҳои калон баръало эҳсос мешуд. бо иштибоҳои ӯ дастаи Реал Мадрид тавонист тӯбҳои зиёдро аз маркази майдон гирифта ба ҳамлаҳо равад. хави ҳам пай мебарад ки мавқеи Бускетс рӯз то рӯз дар Каталония танг мешавад. мухлисон аз бозии капитан розӣ нестанд. иштибоҳи ӯ метавонад Барселонаро аз ҷоизаҳои зиёд бенасиб кунанд. Невеш солҳои охир дар Вулверхэмптон натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. бозии ӯ дар қисмати марказии майдон ба иқрори коршиносон ба сатҳи баланд баромадааст. Барселона ягона хостгори ӯ нест. қабл аз нилнориҳо дастаи Арсенал ба ин бозингар таваҷҷӯҳ дошт, вале тобистони соли ҷорӣ ҷонибҳо сари маблағ ба қарори амиқ омада натавонистанд. қарордоди Невеш бо Гургон то соли 2024 амал мекунад. нархи бозори ӯ 40 миллион евро гуфта мешавад. аммо Вулз метавонад таваҷҷӯҳи дастаҳои зиёдро дида арзишро бозам баландтар бардорад. Фабрицио Романо бачаи хуб аст, ӯ кам дурӯғ мегӯяд. тибқи маълумотҳои ин сарчашмаи боэътимод Кристофер Нкунку дастаи нави худро интихоб намудааст, ки ин Челсии шаҳри Лондон мебошад. гуфта мешавад ки байни ҷонибҳо гуфтушуниди мардакӣ сурат гирифтааст ва Лейпцигу Челси даст доданд ки ин бозингар маҳз ба Англия меравад. чунин розигӣ байни худи Нкунку ва Челси ҳам дида мешавад. баъд аз ҳама ин хабарҳо метавон ба хулосае омад ки трансфери Нкунку ба дастаи Челси танҳо масъалаи вақт аст. он бо мурури замон ҳалли худро пайдо мекунад. гуфта ки агар зимистони меомадагии Нкунку ба дастаи шаҳри Лондон наояд, пас дар равзанаи хариду фурӯши тобистона ҳеҷ чиз сади рӯи ӯ шуда наметавонад. ҳамлагари фаронсавӣ дар сафи Лейпциг давоми 2 мавсими охир беҳтарин бозиро нишон медиҳад. аз Фаронса бошад дастаи ПСЖ талоши дуздидани ин бозингарро карда истодааст. Парижиё ҳам ба чунин ҳамлагар ниёз дорад, вале гапи матраҳ инҷо ин аст ки дар сурати рафтани Мбаппе ПСЖ тамоми кӯшишро барои ҷалб кардани Нкунку сарф хоҳад кард. кӯшишҳои ПСЖро мо хуб медонем ки рафта ба пул мерасад. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.